палатаи поёнии парлумони ӯзбекистон рӯзи 13 январ номзади Абдуқодир Тошқуловро ба мақоми вазири маълумоти олӣ ва миёнаи махсус tasdiq кард. ӯ акнун дар пайи тасвиби номзадиаш аз ҷониби президент Шавкат Мирзиёев расман ба курсии вазирӣ хоҳад нишаст. Абдуқодир Тошқулов дар раҳбарии вазорати маълумоти олӣ Инъом Маҷидовро иваз мекунад, ки соли 2017 дар раёсати ин вазорат кор кард ва ҳоло баъди барканорӣ аз вазирӣ ректори Донишгоҳи Миллии Ӯзбекистон таъин шудааст. Абдуқодир Ҳамидович Тошқулов 45 сол дорад ва зодаи ноҳияи аксаран тоҷикнишини Бойсуни вилояти Сурхандариё буда, аслаш тоҷик аст. ӯ соли 2009 то 2017 ду навбат вакили палатаи поёнии парлумони Ӯзбекистон интихоб шуда, соли 2017 бо қарори ҳукумат ректори Донишгоҳи Термиз таъин гардид ва ҳамон сол узви Сенат интихоб шуд. Тошқуловро аз афроди содиқ ба президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев мешуморанд. дар интихоботи президентии соли 2016 Тошқулов аз афроди Мӯътамади Мирзиёев буд.